ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 16 июни соли 2023 ва пешкаши шумо 9 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо бениҳоят хонаҳои хуб мегарданд. аз ҷумла ҳавлии фурӯшӣ бо таъмири хуб бо нархи ҳамагӣ 135 000 сомонӣ. инчунин се хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе дар Зарнисор бо нархи ҳамагӣ 310 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар 9 километр се соати хода, ҳавлии фурӯшӣ бо ремонт бо нархи 220 000 сомонӣ, ду хонага бо таъмири хуб дар ноҳияи Рӯдаки ҷойгир аст. ва дӯстони азиз, ду хонага патъабой дар шаҳри Душанбе бо нархи 260 000 сомонӣ ва квартираи фурӯшӣ дар назди Танка, шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хубба аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ пеши мошинбозори шаҳри Душанбе, ҳамин бари мошинбозор дар дӯстони азиз, 2 сотиқ замин мебошад, 2 дар хона дорад, таъмири замонавӣ, медароин зиндагӣ мекунен, абои ҳамаш албатта ки ҳаст, баня, кухни, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст ва нархи хона дӯстони азиз 135 000 сомонӣ мебошад, бениҳоят арзон ва боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз ва алиш мешавад бо ягон мошин болоиш пул. дӯстони азиз, марҳамат, фурсатро аз даст натиҳед дӯстони азиз, ҳам фурӯшӣ мебошад ва ҳам бо мошин алиш мешавад. 2 сотиқ замин, 2 дар хона, 135 000 сомонӣ. таъмир дорад, бари мошинбозорда. марҳамат. дӯстони азиз, аз ноҳияи Рӯдакӣ як таи дигар духонагаи бениҳоят хуб дорем. хонаи рақами 6 мебошад. ҳатман то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарнисор ҷойгир аст, пеши таксиёи Ҳисор ва Турсунзодада, рӯ ба рӯи сафоратхонаи Амрико. доми мағозаи масъулияи сохтмонии Мастирок мебошад. дӯстони азиз, агар дидагӣ бошед медома, дар якуму дуюм этажаш ошонаш мағозаи Мастирок ҷойгир аст. хона се хонага мебошад, бо масоҳати 70 метри квадратӣ, таъмир дорад ва фурӯхта мешавад, ҳамагӣ бо нархи 310 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, боз арзон мешавад. хона дар 9 ошона ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки дорен, ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, дар 9 ошона ҷойгир аст, се хонага 70 метри квадратӣ, 310 000 сомонӣ. таъмир дорад дар Зарнисор. ва дӯстони азиз, ин наворе ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорена тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо роҳӣ мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, тарафи Лолазор дӯстони азиз, роҳи оҳан, ҳуҷҷатош 100% мегӯяд соҳиби хона, 7 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад, деволош кардагӣ ва нархаш бо маслиҳат мебошад, лекин хона срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дӯстони азиз. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва барои фаҳмидани нархам ба рақамҳои соҳиби хона занг занед дӯстони азиз. нархи хона бо маслиҳат мебошад. марҳамат. ва дӯстони азиз, ин сиёмкае ки дар рӯи экран мебинед, сиёмкаи мо нест. ин сиёмкае ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед видеои хонара ба пуррагӣ бе ягон хел ускорена тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар 9 километр, тарафи 3 сотиқҳо мебошад, 3 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. даруни хонаҳо таъмир доранд. таъмирашон хуб аст дӯстони азиз. бинои дуошонага, як балкони бениҳоят калон дорад. хулас ҳавлӣ хуб мебошад. шаҳри Душанбе 9 километр. нархи ҳавлӣ дӯстони азиз 68 000 $, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран.
аз номи каналмон чун ҳарвақта занг зада пурсон шавем дӯстони азиз. Ва ин ҳавлия мо сиёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар таги комментария мемонум, ҳатман дар омада тамошо кунед дӯстони азиз. дар ҳамон навор мо ҳамашро ба пуррагӣ нишон дода фаҳмондагием. 3 сотиқ замин, 5 дар хона, 9 километр, 3 сотиқ об. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, болои аэропорти нав, деҳаи Маҳмадалӣ Ғафор. хона дорои 8 сотиқ замин аст. кухни дар дарунаш, баняш ҳам дар дарунаш. 3 дар хона бо таъмири замонавӣ бо мебелҳояш фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 215 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд дӯстони азиз. марҳамат, фурсат аз даст натиҳен. хонаи хуб, хонаи арзон дар шаҳри Кӯлоб. заминашам бениҳоят калон мебошад. 8 сотиқ замин ва таъмирашам чӣ хеле мебинед, таъмири зебо, таъмири хуб аст. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, деҳаи Ғафор, шаҳри Кӯлоб, 220 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, фурсат аз даст натиҳед. ва ин наворам ба мо соҳиби хона равон кардан, мо хурид карда, чун ҳар вақта дар навормон мондем. агар хоҳед ин видеоро беӯзгарона тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, повороти фабрика, кӯчаи Афғоно. доми нав мебошад, доми 6 ошхонага, навастройка. хона дар дуюм ошхонааш ҷойгир аст, ошхонаи хуб аст. деҳаи Истиқлол 2 дроб 1. таъмири нав дорад, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне термекс, кухни гарнитур, шифонери калони 6 дара, мошинаи ҷомашӯи автомат, яхдони калон, ҳамашон меистанд дӯстони азиз. ҳам таъмираш ҳам нав аст, ҳам бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. медарону зиндагӣ мекунен. нархаш 410 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ занг занед, пурсон шавед. ду хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ мебошад. барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, кадоме ки надонад, роҳ то повороти фабрика через мости 46 микрорайон мегардад дӯстони азиз. яъне амин дар 46 маршруткои ноҳияи Рӯдакӣ ҳаст. ҳам маршрутка мегузарад, ҳам автобус мегузарад. барои ҳамин бо транспорт умуман мушкил нест ва на он қадар дур аз мости 46 микрорайони шаҳри Душуме мебошад. мана ҳамин повороти фабрика. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Навқанд, болои бозор, мактаби замонавӣ пешушдай, 3 дар хона, ошхона, баня, калидор ҳамаш ҳаст. веранд, подвал дорад, коробка. 8 сотиқ замин. об дорад, дар ҳавли ҳуҷҷатошсозанд ва нархаш бошад ҳамагӣ 150 000 сомонӣ. нархош боз муомила мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Тоҷикистон имо доранд, рақамҳои Россия, ватсап. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, деҳаи Навқанд, шаҳри Кӯлоб, 150 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо нархи ҳамагӣ 260 000 сомонӣ. бо диққат гӯш кунед. духонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар дуюм ошхонаи бинои навастройка. худи бино аз 3 ошхона иборат аст. хона падъабой таъмир шудагӣ. чӣ хеле ки мебинед, аз рӯи суръатҳои маълум аст. падъабой таъмир шудагӣ ва нархаш дӯстони азиз ҳамагӣ 260 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад. суроға ноҳияи Сино, поёни Гипразем, пахтакорда дӯстони азиз. аз заправкаи Фарос 250-300 метр поёнтар мебошад. яъне заправкаи Фарос ин охири вайни Гарадог мебошад, ҷои каничкаи автобусову маршруткаҳо дӯстони азиз. вақте ки шумо Гипразем мебиед, баъд аз он ба тарафи рост гашта ба вайни Гарадог меравед. охири вайни Гарадогда заправкаи Фароз аст. дар он ҷо ҷои каничкаи автобусову маршруткаҳо. аз ҳамон заправка то биноя тақрибан 300 метр аст дӯстони азиз. аз гуфтаҳои соҳиби хона. бо мошин ҳам иваз мешавад ва нархи хона бошад 260 000 сомонӣ. боз такрор кардем, боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур ҷойгир аст, назди Танкада. як хонага мебошад бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 15 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошона иборат аст. бари Танкда ҷойгир аст, рӯ ба рӯи вазорати нақлиёт. 46 метри квадратӣ, коробка дӯстони азиз. нархаш бошад 300 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат, минтақаи бениҳоят хуб аст ва худи домам чӣ хеле мебинед, сохмонаш рафтест, қариб ки ҳамашро аллакай бардоштан. марҳамат. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp биён ки бо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.